мақомот дар вилояти Хатлон гуфтанд ки захмӣ шудани як зан дар хонаи Азизулло Соҳибов, раиси ҷамъияти Тоҷикматлуботро таҳқиқ доранд. Ин зан ки дар рӯзи пеш аз гарданаш захмӣ шуда буд, аз бемористон рухсат шудааст. Ин ҳодиса замоне таваҷҷӯҳ ҷалб кард ки он дар манзили Азизулло Соҳибови 50-сола, бародари Зоир Соҳибов ва амаки Шамсулло Соҳибов, домотои Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон рух дод. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ барои тавзеҳи бештари мавзӯъ дар студия ҳамроҳи ман қарор дорад. Мумин, салом. Хуб, ҳодиса кай рух додааст ва сабаби захмӣ шудан чи аст? то ҷое ки мо хабар ёфтем, сабаби рух додани ҳодиса маишӣ аст. ҳодиса шоми рӯзи 10 октябр дар маҳаллаи Ломоносови шаҳри Бохтар рух додааст. ин занро бо гардани бурида ба беморхонаи Қарияи Болои шаҳри Бохтар интиқол доданд. пизишкон гуфтанд ки гардани ӯро духтанд ва пас аз чанд рӯзи табобат аз беморхона рухсат шудааст. ба гуфтаи ҳамсуҳбатони мо, ин зан аз дӯстони Азизулло Соҳибов будааст. худи Соҳибов Азизулло, раиси Тоҷикматлубот, гуфт зане ки дар хонаи ӯ маҷрӯҳ шудааст, худашро бо корд задааст ва касе дар ҷароҳат бардоштани ӯ даст надорад. Азизулло Соҳибов рӯзи 20 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки он шом дар хонааш аз хуҷанд ва душанбе меҳмон буд ва ин зан ҳамроҳи кӣ ба манзили ӯ ворид шудааст намедонад. Соҳибов гуфт ин зан чӣ гуна дар хонаи ӯ гарданашро бурид, бо чашмаш надидааст ва фақат пас аз рух додани ҳодиса шоҳид шудааст. Азизулло Соҳибов гуфт то ҳанӯз касе аз ӯ дар робита ба ин ҳодиса баёнот нагирифтааст. рӯзи 20 октябр дар идораи корҳои дохилии шаҳри Бохтар ҳодисаро тасдиқ карданд, вале гуфтанд онро раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон таҳқиқ дорад. дар раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон иддао карданд ки ҳодиса дар ҳудуди Бохтар рӯй додааст ва масъулияти таҳқиқ ба дӯши онҳост. Азизулло Соҳибов дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепаи собиқ зиндагӣ мекунад ва солҳо боз раиси ҷамъияти Тоҷикматлуботи вилояти Хатлон аст. Хуб, тавре мебинем Мумин, ин ҳодиса 10 рӯзи пеш рух додааст, вале чаро ҷузъиёти он дер, яъне ҳоло дастрас шуд? бубинед ки шаҳло маъмулан дар Тоҷикистон ҳодисаҳое ки бо ширкати мансабдорон ё наздикони онҳо рух медиҳад бо эҳтиёт баррасӣ мешаванд ва мақомот низ аз ошкор кардани онҳо ҳарос доранд. дар чунин ҳолат барои журналистон вақти зиёд лозим мешавад ки ҷузъиёт ва тасдиқ ё радди ин ҳодисаҳоро пайдо кунанд. хонаводаи Соҳибовҳо дар вилояти Хатлон аз нуфузи хос бархурдоранд. онҳо соҳиби даҳон навъи тиҷорат дар Тоҷикистон ҳастанд. бозори бузурги ҳоҷишариф дар шаҳри Бохтар ва ширкати Фароз ки ҳоло бо номҳои дигар даҳон навъи тиҷорат дорад, мансуби ин хонавода дониста мешавад. овозаи ин ҳодиса дар шаҳри Бохтар зуд паҳн шуд, вале барои пайдо кардани ҷузъиёти он вақти бештар лозим шуд. сепос барои суҳбат. бинандагони азиз, ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар бораи як моҷаро дар хонаводаи Азизулло Соҳибов, яке аз оилаи маъруфи Соҳибовҳо, суҳбат мекард.